Салом ба ҳамаи подписчикои канали ман. Салом духтаро, салом шогирдои азиз. Дар ҳамин наворе ки дар шумо пешниҳод мекунам, фақат пораи ҳами куртай, пораш фақат духтаро, баъд ин навори дига мешад тарзи духташ. Куртай мо манам хе прямой, кокеткаш то баланди сина, баъд ин тарафаш ҷинҷак омадаге, баъд сеюм қатор ҷинҷак дора. И куртачаи детски подростковый духтармай аҳамият дода бошен, он қадар кушод нагирифтам. Шумо метавонед ки бо ба размерои калонам ки гирифтед чиқа кушодиша кушодтарак мегирен. Манам ҷа чанд сантиметри ҳаста, ҳами я ваҷаб ман фақат зиёдтӣ гирифтам, ҷинҷак кардам. Шумо метавонед бисёртарак ҷинҷак гирен. Бози ай тарафи чапашам нишон метиҳем духтаро, ба баъди ин бо навори дигариш мебурад дар бораи духтану часпонданаш. На духтаро хушрӯ, ай тарафи чапаш ман дар кокеткаи пешак полни дублерин часпондам барои камакак паплин тункак буд. Манам хе мағзи мондум, гарлавина надора. То баланди синаша гирифтема, эсиш манам хе парпарак бари материала гирифтам, бо ай бари материал як дунё зиёдтӣ кард. Мана сеюм қатораш. Кушодак нестай, барои ки духтараки ман харобакай кушоди бадан безеб меомада танаш. Барои ка духтаро тарзи духтани он қадар қин нестай. Дуюм қисми ҳами дарав баъди ин навор мебуроя. Тарзи духтанша даруҷа бо ба пурагиш, остинош, часпондагӣ бо бурукчашам духта дар танаш пушонда як бор навор мекунам, шумо бинен. Духтаракои хушрӯ, ҳозир пора мекунем ҳамун куртаи гуфтагира. Дарози пешакша гуфтам 30 сантиметр мебарорам. Ина 30 сантиметр. сантиметр ина пешакаш, ина пиштакаш. Чӣ хеле ки медонем паплина дарондан осона, лучше медаронемаш. ана айҷа мегирем. Ҳозиража духтаро ман аввал пораша кунам, баъд бо дар вақте ки пора кардем бо як борга утюг мекунем шаву. Утюг мекунем, пешаку пиштакша мебурорем. Даже зиёдтӣ мекунам. Абхват груди мо иҷода ҳозир калонай. Яъни айдануш юбкачаша мебурорем. Обши юбкачаш 85 сантиметр баъд ҷинҷак. Барои ка яте дигаша 60 мебурорам. 85 ки боша, инам хе мемонен 85 меёвен. Ина айниқа бояд я ваҷабаш айҷа камтар зборкаш бояд биёя. Якум ҷинҷакша ба бо дуюм ҷинҷакаш. Ҳозиражда ман ҳамира 65 сантиметр мебурорам. И кушодиш барои мо оли калонай духтаро. Кушодакай абхват груди ами гудак духтарчаи ман 40 сантиметра. Ина мисол 40 сантиметр. И абхват грудиш мисол бо поён тараф кушодтарак меша. Барои ка мо ҳозир ҳами болора 50 сантиметр мебурорем. Ина 50 сантиметр. Ай тарафе ки милкоша ҳами тараф 50 сантиметр мемонем. Ҳатина дарзош 52 и боқӣ мондаша мебурорем. Ай тарафи бедарзиш мешава, ин хеле мебурорем. Бо ин тарафаш дар кор мо мешава. Ина ду қатори ду тарафи ҷинҷакшам буровардем. Бо поёни ида бо як ҷинҷаки дигаша мегирем. Бо як ваҷаби дига зиёдтарак. Як ваҷаби дига зиёдтар. Ай поёни доман бояд биёя. Мисол як тага зиёдтарак, як ваҷаб зиёдтар мегирем, як ваҷабаш ай ма як ваҷаби ма тайёрш ровна 20. Ҳозиражда мегирем ҳамиҷарам хасиб мегирем. Дароз ки омад бо калта кардан осонай. Материал бисёрай, барои инҷара мебирем. Ана иша боша дига калта намекунем. Иш ҷинҷаки болода мебиёя хел. Ай тарафи боло мебиёя,
анай ай тарафи поён манам хе мешава боложда кокетка дора агар ки дарозтар ки омад бо ман метавонам ки айлави доман калташ кунам духтаро эзориш боша духтари ма эзора баланд мепӯша барои қа дарозтарш мегирам ранги брук кушодакш медузем тайёриш 92 ина 92 ки боша 2 сантиметр 3 сантиметр барои резин мегирем бо 2 сантиметр га барои лави почаш тақ хӯрдан як ина сета меша 97-98 сантиметр ҳозираш да пора мекунем анде дарозтар биёраву кушотарак биёв калтане бо танг кардаву калта карданаш осонтарай духтаро ман аймқаш қайчи задам анам қайга зиёдӣ кард ай поён ин мешава остинаш бо айбари остиншам зиёдӣ мекуна духтаро вақте ки шумо мехоҳед ки поёнаш ҳолам серчимак биёяд аями зиёдтие ки мондак ай и зиёдтӣ бо айбари домантон буромад айбари қад буромад ку буровардон метавонед ҳавая шумо пайванд кунен дар бари ҷинҷактон мисол пайванд мекунен дар бараш дар ҷа пайванд мекунену меша дуростарак баъд ду тақсимаш кунен ай ду тарафӣ бидозен ҳар ду тараф бояд яхел шава ина ай бараш дабавид мекунену баъд ду тақсим мекунем меша се чимчимак ҳама ёра ина тайёр кардем ина духтаро ай чимчимаки поёнаш и эзораш и эзор иш боша духтаро остин мегирем ози айҷа духтаро остинаш духтари ма остини танг намепӯша баъд уқа калта намепӯша барои қа ҳозираш дам айҷара 19 гирифтам ай боло то пеши таи каша 14 мондум барое ки ай ҳами рости 14 вутичкаш сар мешава баъд таи каш мебиёя анамҷар қади туғри мегирем 14 ин мекашем ма чен намекунам 2 сантиметри намемонам ана хеле просто амҷарам та мегирем мекашем як бор чен мекунем таи кашиш бояд 19-18 сантиметр биёяд ина худаш 18 1 сантиметр ҳаққи духт наиш меша ҳаққи збор каш остинша кушодак мегирем поёни остиншда резинка мехостай поёншда резинка мекунем манжетак манжет неву резин анам хе духтаро пораш мекунем ҳозир духтарои аҳли гурӯҳ чӣ хел ки гуфтам пешакша тоқа то охирша дублирин клей кардам и пуштакаш надора ина анака пораш мекунем гарданша мегирам 8 манам хе 8 инҷаша 22 гирифтам ҳозиражда камакак поён мекашем инамҷа бояд ина 2 сантиметр қариб зиёд поёна ҳозиражда фақат гардан мебарем 3 сантиметр монда ҳамёра мечаспонем инамхе детски ки ҳастад духтаро ма ҳамҷара ҳозиражда 16 сантиметр мегирам ҷара ба ин мечаспонам
абхват грудиша 23 қариб 24 мемонам. Ана мита меша духтаро ана миҷашам 22 меша 44. Ана хе камакак секунҷа чоп мебеди хе ростак намебиёд. Агар калонӣ кна духтаро бо майда кардан осонае. шояд ки ҷое китфошам калон бошад духтаро та ҳозиражда пора кунем хел бо духтарчам да пешмай чен када танаш медузем камакак поёна камакак кунча 1 сантиметр хе полукруг мезанем. Пешака яним када айдирин пуштакша мегирем даҳани кирташа мезанем. Даҳани кирта мемонемша 14 ҳамя полукружочек кашида болои кашидагитон духтаро хушро када мебирен. Мана духтаро шояд ки оли иҷош оли калони кна мумкин ки дарозишам калони кна барам ка ҳозиражда мо фақат аҳамият метем аввал даҳани кирта якҷоеро мечаспонем китфоша туғри карда мечаспонем баъд тасмача мебирем ай зиёти мисол мағзи ай любой хел материал хоҳен ай материали сиёҳ нахоҳен ай материали хидиш мағзи мебирем мағзи ёки тур дошта бошен ёки мағзи борида битонен агар духтаро тарафи секунҷа қати мебиран анам хеле 4 сантиметра мебирему гирдобагирд мечаспонем духтаро тарзи духтани ҳами кирта ина мисол сабира каданаш аввал пешакора тайёр мекунем манаи гуфтум ку ама кам чимчимак мебиёя идим чимчимакшам хе мешавад дар тагиш вақте ки ҷоя тайёр кардем ира мечаспонем баъде ки ира часпондем бо дар поёни и дим қатори ҷинҷакша мечаспонем духтаронам хел баъде ки пешу пушта ки часпондем баъд бароша медузем духтаро барои мағзиша гуфтам ку пора кардан ин айро семи секунҷагиш мегирем аввал секунҷа пора мекунам барои чи секунҷа пора мекунем духтаро вақте ки даҳани кирта гирда ростак пора кунем даҳани кирта меёза тарафи хелиш қати бинем намекаша и чи хуби дора ки нахи худаш ранги резинка то хурдан мегира баъд на ҳами тараф якчен чен карда ҳамаша туғри хоҳен 3 сантиметр хоҳен 4 сантиметр фарқш неста ҳозиражда 4 сантиметр монда хоҳен ки тасмачаи гирдаш памтар биёя 4 сантиметр хоҳем ки бориктарак биёяд 3 сантиметр инам хе 4 сантиметра ман биридам ҳозиражда дута ай ҳами мебирам балки яке гуфта намеша май даги ки кард бо давомаш пайванд мекунам агар духтаро шумо хоҳем ки қаддаш серҷинҷак биёяд шумо метавонед ки болонгии қадда танг пурра накунед ки духтарак ки ман хароб ки буд бисёр бад кишоди бачам бо безеб местагуфта барам ка камтар ҷимҷимакои болош камтар мебиёяд шумо метавонед ки майдаи бад накунед монед кишодак беста инам хе тайёр кардем духтаро вақте ки дидам ки нарасид чен мекунем аввал вақте гардана духтум баъд як бор чен мекунем нарасид ба ҳамия дар давомаш пайванд мекунам дар давомаш бояд пайванд кунем анам хел бояд дарозтар шавад